салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, кадоме ки хонаи моро, адреси моро намедонанд, марҳамат ба магазини самбои тв екатеринбург связ биёен. оби замзам шуморо интизор аст ва ҳам духе ки аз ҳаҷ овардагем, мошаллоҳ, беҳад духи хуб аст, ба ном кристалл аст. аз заводи аз шаҳри тоиф, дар шаҳри Макка, як шаҳре аст ки ба ном Тоиф. аз ҳамунҷо ман ҳамин духиро овардем барои шумо бародарон, метавонед омада аз бӯяш мақсад бахтум накунед. Ва баъдан чӣ хеле ки гуфтем, барои ои замзам хӯрдан марҳамат ба салон связ самбой биёед. боз дар ин ҷо мо барои шумо бародарон, касоне ки дар шаҳри екатеринбург аст, хурмо ҳаҷ ва хурмо овардагем. марҳамат, кадоме ки дар территорияи Таганският салон связ самбоя медонанд, аллакай мо дар кор ҳастем, метавонем ба ҳамин салон связ самбой биёем, оби замзам нӯшед. марҳамат, оби замзам барои шумо овардагем, метавонед омода оби замзам нӯшед. баъдан гап дар бораи бисмиллоҳи роҳмони роҳим, гап дар бораи чӣ меравад? гап дар бораи бусидани анаму санг. бисёр одамо савол метиҳанд ки бародар, намешавад ҳамаи санга очирад бесен, яъне навбат бесен, рафта ҳамун санга бибусед. писар кунед ки шумо дар барои вай санг як даромада 1 миллион одам бигем қариб вакруг ҳамунҷа фур мегардад, мехоҳад ки ҳамун санга як бор буса кунад. агар 1 миллион одам 1 минутӣ агар бигзарад, 1 минутиам не, 20 минутӣ, 20 секундӣ бигзара, нигаҳ кунед чӣ қадар вақт меравад. барои як нафар буса кардан, ва алайкум ассалом, барои як нафар буса кардан чӣ қадар вақти зиёд меравад. барои ҳамин дар ҳамун назди санг одамо бисёр талпа меистанд, бисёр талпа меистанд, ҳаракат мекунанд, кӯшиш мекунанд ки ҳам санга бибусанд. ҳамаи одамое ки дар он ҷо рафтанд, ҳамаиҳо наметавонанд ки навбат бесанд. агар навбат бесанд, имрӯз фикр мекунам ки имрӯз бесанд, агар то вақти омаданаш агар 14 рӯза бошад, 14 рӯз пас очиратшон мерасад, шояд ки, барои ки беҳад одам бисёр аст. салом алайкум бародар. ва алайкум ассалом. салом алайкум бародар, хуби соз. ва алайкум ассалом бародар азиз, соз хуб. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. ассалому алайкум. сози ҳой муборак шавад. раҳмат шумо дам. салом алайкум. буса кардан мушкил аст? бале, хеле мушкил аст буса кардан. мо дар шаҳри екатеринбург, таги мо салон связ самбойда. раҳмат бародарҷон. барои ҳам буса кардан гап задистем ки агар меган очират беса, агар очират беста дар 5-10 рӯз очирати шумо намерасад, баъд рӯзи дар рӯз шумо наметавонед танҳо дар онҷо очират бесед. тамом. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. барои ҳамин наметавонед ки шумо рӯзи дар рӯз дар он ҷо бестед, ҳатто 2-3 шабона рӯз барои як буса кардан шумо агар очират боша, очирада месем. ба ҳамин хотир вақте ки тавофа мекунед, 7 круг фур мегардед, ана оста оста наздик шидан мегиред ба ҳамун санг. вақте ки наздик шидем, тавофи шумо буд мешавад, 7-ум круг аст. тамом мешавад, мерем дар пушти мақоми Иброҳим 2 ракат намоза мехонед, ана баъдан ҳаракат мекунед ба тарафи санг. салом ҳоҷӣ. ва алайкум ассалом давлатманд. салом ҳоҷӣ, чанд сум рафта мешавад? русӣ 71 000, тоҷикӣ 81 000. ана ба ҳамин хотир шахсан мо рафтем, вақте ки тавофа кардем, намоза хондем, оби замзама хӯрдем, 3 нафар шидем, кӯшиш кардем ки якдигаро ёрдам карда бирем ҳамунҷо буса кунем. вақте ки 2 нафар мардаки калон буд қад ҳамроҳи ман, роҳбалад ва як бародари дигармон мулло Анвар, рафтем ҳамунҷо ёрдам кардан. ман рости гап ҳамин тай хи қапидагӣ, ай тай ҳамин шонаш бигем, тай ки дар омадам, санга вақти буса кардан, як каси дига аллакай саша даровардагия. дар онҷа 2 кас меша, агар калотон майда бошад, 2 кас меша одно время абдозӣ, не ки бояд вай саша бигира, баъд сарт абдозӣ. ба ҳамун хотир вай кардам ман. вақте ки ёдам як негр калаш ҳамҷа дароварда, негр гуфт, роҳбалад гуфт ки калаша гирава, ва калаша гирифту, баъд ман калама андохтам, себ ромача кардам, биромадам. дар ҳамун вақте ки ният мекунӣ, вақте мегӣ биро массаж кунам, ҳам хел меҷиқанад, ҳама тараф тамоми устуғун баданат гуфти гапо массаж мехӯрад. медрӯй мачак мекунӣ, биромаданда аллакай пресса
راه محکمه. بسیار آدمو با طوری آدمو میبرن میرن، بسیارش وای میکنن، خیلی حرکت میکنم. من همین حرکت کم باریکی هستم، اون بین آدمو گذشتم رفتم. سلام علیکم و سلام. خیلی خیلی وقت قین است، بوسه کردن خیلی قین است و نوبت هر کس نمیرسد. ما در یک افیر بودیم. برادر جان وقتی که سودا اومده در اینجا، هر آدمای هر خیل آدم هست. از همین خاطر انشالله که فرضی را هم باید خدا خواهد با میمونه میشه. سلام علیکم و علیکم السلام. مچه کردن او سنت ضرور نیست. انا مصعب راست میگه که بهترین سنت است و ضرور نیست است. برکالله. وقتی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم قطعی یک صحابه میاد میگه که انا بگذارم، میگه که برم مچه کنم، یا حضرت عثمان است یا عمر است، کدامش هم که قدشه، میگه که برام زور بزنم مچه کنم. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نمیمونش، میگه که صبر کن، میگه تو قدر قوی هستی، میگه با قوت هستی، شاید که یگان کس خلال میرسونی، یگان کس دا زلال خود رو میرسونی. میگه که صبر کن، میگه از همه جا مچک، از دوری مچک قبول است. حاجی بلوگر سلام علیکم برادر. و علیکم السلام. بولک پورتیو از حضرت عمر بوده. بارک الله. حضرت عمر نمیمونه، حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نمیمونه. میگه که تو بسیار قوی هستی، میگه تو با قوت هستی، میگه شاید یگون زنگ یا مردک میگه وای رسونی، میگه خلال رسونی، زلال رسونی. انا با همین خاطر از دور بوسه کردنم ثوابیت رفته از پیش بوسه کردن ندارد. علیکم السلام حاجی. یک دقیقه صبر کنید.